ассалому алейкум. Аз хушбахт Шамсиев савол омада аст. Як гӯсфанд барои як нафар ё барои як оила мешавад, савобаш ба аҳли оилааш мерасад? хуб, ба ин суол мо ҷавоб додем ва агар кӯтоҳ бо фақат як ҷумла ҷавоб мегуфтед. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бале, яъне сардори оила метавонад чикор кунад? Қурбонӣ кунад ва савобаш ва ҳамон қурбонӣ кардааш аз номи аҳли оилааш ва фарзандонаш мешавад, чуноне ки расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам қурбонӣ карданду аз номи аҳли байташон инчунин ният карданд. хуб, саволи дигар. ассалому алейкум. марди дузана чанд чорво метавонад қурбонӣ кунад агар ҳар ду зан дар як хона аст? ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. инсоне ки ду зан дорад, се зан дорад, чор зан дорад, як гӯсфанд мешавад ки аз номи ҳамаи аҳли оилааш қурбонӣ кунад, чуноне ки расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтем 9 та оила доштанд ва расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам як қурбонӣ карда аз тамоми аҳли байташон онро ният карданд. ва агар доро бошад метавонад алоҳида аз номи ҳар як оилааш забҳ кунад. инам беҳтар асту афзал аст, иншоаллоҳ савобаш зиёдтар аст. расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳарчанде ки чанд оила доштанд, як гӯсфанд забҳ карданд. дуруст аст? бале, дуруст. ва фикр мекунам ки афзал аст он ки расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам иҷро карданд. яъне шумо гуфтанӣ ҳастед ки манзури ман агар ҳатто ду оила дошта бошад ҳам агар тонад як чорворо забҳ кунад, яъне ки боло рафтан ё ин ки зиёда кардан. не ин хел аст бародари азиз. расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам вақте аз ҳама душворашро иҷро кунанд, агар ё аз ҳама қиинтарашро иҷро кунанд, на ҳамаи умматонашон қодир аст онро иҷро кунад. яъне ҳар кори расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки шариат аст, чуноне ки омада аст, кана иза хуйира байна амрайни ихтара айсараҳума. расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам вақте байни ду кор агар ду чиз ихтиёр пайдо кунанд, ҳамеша аз ҳама сабуктарашро ихтиёр мекарданд. ва барои ҳамин ин маъное надорад ки инсон агар чӣ қадар бештар иҷро кунад савоби зиёд дорад. онро яъне расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ман накарданд. агар ман омада бошад, инсон бояд ҳатман ҳамон яктаро кунад. вале расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам тамоми умматони худро дар назар гирифта аз ҳама сабуктарашро иҷро карданд. ё метавонад як говро, чуноне ки мо баён кардем, 7 нафар метавонад қурбонӣ кунад. як доро мегӯяд ман говро 7 нафар шарик намекунам, як нафар худам аз номи худ ва аз номи аҳли байтам қурбонӣ мекунам мегӯяд. барои чӣ мо барои ӯ иҷозат намедиҳем? иҷозат ҷоиз аст иншоаллоҳ.